Инаи барачора ина 1000 сомонӣ шуда, 11 тан. Нару мода. 1000 сомонӣ шу меган, нару мода. Бозор чанд чӣ карака? Бозор сара шукафон аша, 9000 шукафон. Ҳамаша, ҳамаша 9000 сомонӣ шукан, бародаро. Дақиқа додагиш нест. Барачаҳои ёш ёш. Ина, бародаро, барачаҳо 700 сомонӣ шу мега, ҳар сеш қишқорчаанд. Ҳар сеш қишқорчаанд. Ёра 700 сомонӣ. Ёро бозор ягон чӣ кард? Ҳафт. 700 шумега. Бозор чанд чӣ кард? Бозор ҳар кар То тақрибан то чанда кайсан? То таи шашаки. То 600 бародаро кайсан шуд, аиқа додагишу нест. Барачои майда майда. Ира чанд гуфти, ака? 350 сом. Барачак майда. Мефаҳма, ина ина нигоҳ макар. Нигоҳ. 350 сом шига. Ина нарх. Ира чанд мегӯ, ака? Ира 700 така. Така, я? Такара 700 сом мега. И бозор чанд чӣ кард? Бозор Бозор 5. Бозорда 550 сомон шикан, дақиқа додагиш. Иши Ира 500. Инаи барачара 500 сомонӣ. Ит Чолача. Чанд мегӯ иша? 300 сум. Инаи биза 300 сомон мега, бизи чара, бародаро. Ина нархи наво. Раҳмати калон, ака. Раҳмати калон. Тағоира чанд мегӯ? Салому алайкум. Инаи барачара бараи калон. Тарака 1200 сомон. Хати очаш 2500 сомонӣ. Очаш худаш тоқа чанд? Очаш худаш тоқа. Очаш худаш тоқа, бародаро, 1300 сомон. Ина нархи навои барача. Гӯспанди очабача. Ака, ёра чанди меге? Салому алайкум. 800-и? Не, барачора 800 сомонӣ. Ин бозор чанд шукайса аст? Бозорда 700 сомонӣ шукайсан. Дақиқа додагишон нест. Барачои майна майда. Ака, ира чанд мегӯй? Ира хар Чанд харидиш? 1500. Қишқора ё? Қишқора 1500 сум нав ина савдо шид. Қишқор 1500 сум. Иёр чанди? 1300. Ина ёша 1300 сомонӣ савдо шидан. Нав савдо шидан 1300 сомонӣ. Акаҷон, ира чанд мегӯй? Салому алайкум. Раҳмат калом. Тағои, ёра чанди мегӯй? Салому алайкум. Иша тағои 8 мегӯ, иша Иша 850 сум мега, иша 1000 сум. Иша 1000 сум мега, иша 850. Барачаҳои майда майда. Акай, гӯспанди очабачаро чанд гуфтӣ? Очабача ина 2000 сомонӣ. И гӯспандиш маиба ё? Чӣ кока аст, ака? Ваҳ, дар даҳани. Бечора маиба ё? Ҷиқиданаш. Ёш монака? Ёш соҳибош нест, ки пирсем шу, бародаро ина. Акай, бизи очабачаро чанд гуфте? Салому алайкум. 1400? Ина бизи очабача 1400 сомон. Бизи очабача. Ёши, ака? Аммо очабачан ҳамаша? Ҳамаш, бародарои, очабачан ина бачаҳошу. 1400 сомонӣ шу мега. Ин бозор ягон чӣ шукар? Ҳеч накана? 1400 сомонӣ шукан, бародаро, дақиқа додагӣ шу. 1400 сомонӣ шу мега. Алҳамдулилла, соз, худоро шукр. Ина, бародаро. И очабачана? Ин бародаро дига. И чандай? Ира 1000 сум мега бараша. Иша чӣ? Иша 1300. Модаю нар? Ай, қишқор бародаро. Эй, 1000 сум, иш 1300 сум. Ина Нархи наво. Раҳмати калон, ака. Ака, ира чанд меге? Боз я чанд меге? Ин барачара 1000 сомон мега. И бузи очабача чи, акаҷони? Бузи очабача чандай? Салому алейкум. 1500 сомон ина бузи очабача. И калонаш чи, ака? Иша номаълум, бародаро. Бузи очабача 1000 сомон. Вайла, раҳмати калон, ака. Тағоира чанд меге? Салому алейкум. 1200, 1100. И такая и такара 1100 сомон мега. Бозор ягон чӣ карака? 950 сом, бародаро, бозор кардаш. Ишам такая, ишам така. Ина нарх. Салому алейкум. Ира чанд мегӯ, ака? Ира 1350 сом. Такая 1350 сом ина така. Раҳмат калон, ака. Ака, ира чанд меги, ака, ира? 1100, 1100 сомон мега ира. Майли, раҳмат, ака. Акай, оча бача чанд ши? Ёши, ака? Худиш тоқа, худиш тоқа 1000 сомон. Ёши калонош? Ини калоноша 1500 сомони шу меган. Қушқоран ё гӯспанд? Не, и калонош, иш мода, иш қушқор, бародар. Раҳмати калон, ака. Салому алейкум, ака, созӣ тени. И чандай, ака? Очабача ё и? Ай, чандай? 820 савдо шид. Ия қати очабача. Очабача 820 сомон, нав савдо. Бузи очабача ба. Иша чанд мега, ака? Иша 1350. 1350 сом бозор кард чӣ? Бозорда 1350 сом кам, бародаро, додагиш. И шумо чандиш меге? 1400 сомонш меган. На, бародаро, иш хуб. Иш, яка? Иша 1200 сомон бозор кард. 1300 сом шига, 1200 сом дад, додагиш нест. Ака, ёра чанди меге? Салому алейкум. Такая? Такана? Як сомонш. 1000 сомонш меге, иша 1100 сом, бародаро. Нархҳо дар шони. Иша чанд мегуфта уша, ака? Акаҷон, ира чанд меге? Салому алейкум. 1100. Салому алейкум, ака. Бозор кайс аст шуа? Бозорда 1100 сомон шудааст. Дақиқа надодааст. Нархи наво, бародарон. Не, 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 ака. И барачаҳо чандиян, ака? Не, барачаҳои майда майда 600 сомонӣ. Ҳисорӣ бугу. Барачаҳои ҳисорӣ. И бозор ягон чӣ ака? Бозор, ака, чанд аму нарх. Бозор да ҳар чӣ каайсан шу нархҳо додагишу нест. Акай, гӯспанди очабача та чанд гуфте? Гӯспанди очабача чанд сумай? 2000 мегӯ, савдо мегӯ. 2000 сомон я гӯспанди очабача. Савдо мешавад. Ёша ёлия? Ина гӯспанди очабача 11 ёша ёли. 2000 сомониш мегӯяд. Ин барачаш. Бозорда? Бозорда 1750 сомонаш кам, бародаро, дақиқа додагиш нест. Ёра чандӣ мегӣ? 1200 сомонӣ наи гӯспандора. И бозор чанд шукар? Бозорда 1000 сомонӣ шукам, бародаро, дақиқа додагиш нест. Чӣ мегӯ? Ин атрам камера менам. И чанд сомон? Қишқора ё? Не, қишқор 2000 сомон. Ина камерат кайсам, ина ина. 2000 сомониш мида. И бозор чандиш кард? 1550 сом бозор кардш, бародаро, дақиқа додагиш нест. Нархи навони. Акаҷон, ин гӯспанд ё чабачар чанд мегӯӣ? 2100. Ина гӯспанд ё чабачара 2100 сомон. Бозор як ҳашт. Бозорда 1800 сомонш кам, бародаро, дақиқа додагиш нест. Гӯспанди очабача. Ина нигаҳ, нигаҳаш ка, дар камера биёй. Диёр омад, диёр омад. Тағои, чандш мегӯӣ ра? Ина, ина бас. Чандш мегӯӣ, тағои? 800 сомонш мега. Ин бозор ягон чӣ кард? 750 сомон бозор кардш, бародаро, дақиқа додагиш нест.